Ассалому алайкум, бародаро. Ина бародармон Маҳмудҷон ба сари XR дар корпуси 15 Pro 128 гига омада. Ина акаҷон телефон, ина стекло чехол подарка. Метавонед телефонро ҳуй кунед, бибинед ака. Инама. Цвети натуралай, кадоме ки дар кора номерое ки дар поён ҳаст, метавонед занг бизанед, заказ кунед, любое время наличии ҳаста. Чӣ хела ака, маъқул шуд цвет телефон? Ана стекло чехолш подарка, стеклое ки халек каҷалаш кунам, мешкана карашна, хоҳ стеклое рад. Кагирёнш хай бура бинемш, баъд бираем. Дарни коробкаҳошон да бародаро XR да корпус 13 Pro, 14 Pro, 15 Pro вақти коробкаро ҳуй мекунӣ, фақат як дона кабел дора барои заряд мондан, тамом. Блок, млок, заряд, блок, наушник хеле чизо надора. Баъд як тага сим-карта ҳуйкунак дора, тамом. Гирён шид? На бародаро, телефон гирён шид. XR да корпуси 15 Pro, цвети натурал титан. Марамат кадом да ки дар кора метавонед номерои поён да занг бизанед, заказ кунед, ё ки метавонед ба ҷои кора биёед, хитом бигиред.